أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шуморо ба аввалин барномаи қиссаи паёмбарон хушомадед мегӯем. Чаро мо паёмбаронро интихоб кардем? Зеро онҳо беҳтарини мардумонанд, беҳтарин касонеанд дар рӯи замин. Онҳоро Худованд барои ислоҳи башарият интихоб кардааст. Агар вуҷуди онҳо намебуд, мардум дар гумроҳию залолат мемонданд. Чӣ лозим қиссаи онҳо? Зеро ки беҳтарини қиссаҳост. Худованд мефармояд: قال الرب عز وجل: نحن نقص عليك أحسن القصص. Аммо мардуми имрӯз гоҳо аз қиссаҳои башарият таҳти таъсир қарор мегиранд, гоҳо аз тамошои филмҳои хаёли эҳсосотӣ шуда мегириянд, ё ин ки аз он метарсанд, ё ин ки қаҳрамонҳои онҳоро пайравӣ мекунанд. Аммо мо дар бораи беҳтарин қиссаҳо ва беҳтарини мардумон сухан мегӯем, ки пайравӣ аз эшон воҷиб аст ва роҳи наҷот дар пайравӣ аз онҳост. نحن نقص عليك أحسن القصص، أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Беҳтарин қиссаҳоро бо тафсир аз Қуръону суннат бароятон меорем, ки ҳеҷ қиссаҳои умматҳои гузашта зидди он баромада наметавонанд. Бо зикр кардани ин қиссаҳо аз он мо панд, ҳикмат, имон ва ибрат мегирем. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Дар қиссаҳои онҳо сир ва мӯъҷизаҳое аст, ки инсон бо хондани он дар динаш собир ва устувор мемонад ва дар имони ӯ ҳеҷ душмане рахна эҷод карда наметавонад, агарчи ҳар қадр қавӣ бошад, бо ӯ душманӣ кунад ва бо ӯ ба ҷанг хезаду ӯро дашном диҳад, зеро ӯ қиссаи паёмбарон мехонад, медонад, ки чӣ тавр дар муқобили онҳо биистад. Ин қиссаи паёмбарон аст. Дар қиссаи онҳо пандест барои касоне, ки соҳиби ақл мебошанд. Инҷо қиссаҳо, ҳикояҳо ва ибратҳое меорем, ки дар он балоҳо ва дуоҳое, ки Худованд аз паёмбарон қабул кардааст, ва мебинем, ки чӣ тавр умматҳои гузашта бо паёмбаронашон мубориза мебурданд ва чӣ гуна Худованд ба онҳо анбиё мефиристод. Ҳеҷ қавме нест, ки ба онҳо расул ё набие нафиристода бошем. Ба ин қиссаҳо гӯш андозему ибрат гирем ва ба шумо аз қиссаи паёмбарон шурӯъ мекунем. قصص الأنبياء. Пеш аз он ки аз қиссаҳо оғоз кунем, бояд аввал бидонем, ки махлуқот чӣ гуна офарида шудаанд. Вақте ки Худованд буд, ҳеҷ аз махлуқоташ набуд ва ӯ аввалинҳост. Аввалин чизе, ки офарида шуд, арш аст ва баъд аз муддате Худованд қаламро офарид. Қалам ба сухан даромад. Худованд ба ӯ гуфт: «Бинвис». Қалам гуфт: «Чӣ бинвисам?» Худованд гуфт: «Бинвис он чизе, ки аз аввали дунё то рӯзи қиёмат аст, ҳама чизро бинвис. Ба дурустие, ки ҳама чизро бо андоза офаридем». Ҳама чизро Худованд 50 000 сол пеш аз офаридани замину осмон навишт. Сипас 50 000 сол баъд аз офариниши қалам, Худованд осмону замин, кӯҳҳо, дарёҳо ва он чи дар рӯи замин астро офарид. Ва Худованд осмону заминро дар 6 рӯз офарид. Баъд аз офариниши осмону замин, кӯҳҳову баҳрҳо ва офтобу моҳтоб ва осмонро бо ситораҳо зинат доданаш, Аллоҳи Зулҷалол махлуқе бо номи ҷин дар рӯи замин офарид. Ҷинҳо қавме буданд, ки дар рӯи замин фасод мекарданд, хунҳо мерехтанд, то ин ки малоик барои азоби онҳо омад, баъзе онҳоро ҳабс кард ва баъзе аз онҳоро аз рӯи замин ба сӯи баҳрҳо ронд. Сипас баъд аз ҷинҳо Худованд хост халқи наве офарад. خلقا جديدا. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Малоик пурсиданд: «Оё ин махлуқи ҷадид мисли ҷинҳост дар хунрезию фасод дар рӯи هذه замин?» الأرض. قالوا: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Худоё, агар ту мехоҳӣ, ки халқе туро ибодат кунад, мо туро ибодат мекунем. Чаро меофарӣ қавмеро, ки фасоду хунхорӣ мекунанд дар рӯи замин, мисли ҷинҳо? Худованд дар ҷавоби малоик ба онҳо гуфт: قال إني أعلم ما لا تعلمون. Малоик намедонистанд, ки Худованд аз ин қавми ҷадид маҳбубони худ, паёмбарон, шаҳидон, накӯкорон, ростгӯёну маҳбубони худро меофарад. Ин аст қавми ҷадид. خلق جديد. قصص نور قصص، قصص نور قصص، حكمة وصبر. Ҳангоме ки Худованд хост Одамро биофарад, фариштаеро амр кард, то аз ҳар гӯшаи замин хокеро бигирад. Ҳамаи хокҳо ба ҳам омехтанд, ки баъзе аз он хок сафед, баъзе сурху сиёҳу зард буд, ки Одам аз он офарида шуд. Аз ин сабаб рангу табиати инсон низ мухталиф гашт: баъзе сиёҳ, баъзе сафед, баъзе зарду сурх, баъзе мулоимтинату баъзе дурушт, баъзе поктинату баъзе палид. Одам дар рӯзи ҷумъа аз хок офарида шуд. Баъд он хокро ба об омехтанд ва лой гашт ва муддате дар ин ҳолат буд. Аз сабаби зиёд истоданаш лой сахт гашт. Сипас бӯи он тағйир кард ва лой нарму ҳамвор шуд ва баъд аз муддате он лой мисли сафол ковоку хушк шуд. Одам чунин офарида шуд. ولقد خلقنا الإنسان ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Ин хоке, ки зери пои мост, асли офариниши мо аз ӯст. Инсон аз хок офарида шудааст. Сипас он хок лой гашт. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. Ин аст офариниши Одам. Худованди аззаваҷал عز мефармояд: وجل فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Ин аст асри офариниши Одам. Дар он рӯҳро надамида буд. Муддате ба ин ҳолат монд. Малоик онро ҳар рӯз бо тааҷҷуб нигоҳ мекарданд ва аз тарс аз худ мепурсиданд, ин чӣ махлуқест ва чӣ гуна мешуда бошад. Ҳатто Иблис дар гирду атрофи он давр мезад ва дар шиками ӯ дохил мешуду мебаромад. Онро нигоҳ мекард, аз ӯ метарсид ва ӯ ҳасад мебурд. Ба фариштаҳо мегуфт: ӯ як махлуқи ковоку пуч аст, аммо Парвардигори шумо чунин нест. Агар ман зидди ӯ хезам, ӯро мекушам. Иблис аз ҳадди худ гузашт, аммо фариштагон ӯро муроқиб буданд. Ва ҳангоме ки Худованд бар ӯ рӯҳ дамид, амр кард, фариштагон ба сажда афтоданд. Чӣ гуна бар ӯ рӯҳ дамид ва чӣ мешавад баъд аз офариниши Одам алайҳиссалом бо мо бошад? بدأت Лаҳзаҳои бузурге шурӯъ шуд. Таърихи наве барои башарият, балки саршавии таърихи инсоният буд. Шурӯъ шуд лаҳзаҳои дамидани рӯҳ дар Одам алайҳиссалом. Ҳама дар интизори ин рӯйдоди нави бузург буданд, дар интизори ҷашни бузург. Лаҳзаҳои диданӣ шурӯъ шуд. Рӯҳ дар вуҷуди Одам алайҳиссалом шурӯъ кард ба сайр кардан. Чашмонашро кушод, ба росту чапи худ нигоҳ мекард, диданро шурӯъ кард. Чиро медид? Ҷаннатро бо дарахтону дарёҳояш. Чун рӯҳ дар бинии Одам алайҳиссалом расид, атсае зад. Фариштагон гуфтанд: эй Одам алайҳиссалом, бигӯ алҳамдулиллаҳ. Одам алайҳиссалом гуфт: алҳамдулиллаҳ. Аллоҳи зулҷалол гуфт: ярҳамука раббука. Рӯҳ ба шиками Одам алайҳиссалом расид, иштиҳои хӯрдани меваҳои ҷаннат кард. اشتهى ثمار الجنة. Иштиҳои хӯрдан аз он меваҳо. Одам аз ҷояш такон хӯрду рӯҳ ба пояш омад. Шитоб кард ба сӯи он меваҳо, зеро ки инсон аз шитоб офарида шуда. خلق الإنسان من عجل. Зеро ки инсон аз шитоб офарида шуда. Ҳангоме ки рӯҳ дар Одам алайҳиссалом пурра шуд, ба роҳ рафтан шурӯъ кард. Фариштагон ба ӯ нигоҳ мекарданд, ҳамагӣ муроқиби ӯ буданд. Аллоҳи Зулҷалол гуфт: эй Одам, ба он фариштагон нигоҳ кун, ба сӯи онҳо бирав ва бигӯ: ассалому алайкум. Одам алайҳиссалом рафту ба фариштагон гуфт: ассалому алайкум. Фариштаҳо дар ҷавоб гуфтанд: ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Фариштаҳо ба Одам унс гирифтанд. Чӣ лаҳзаҳои хуби саршавии таърихи башар! Малоику Одам ба ҳам унс гирифтанд. Худованд гуфт: эй Одам, ин таҳия ва саломи туву фарзандони туст. Пас Худованд пушти Одам алайҳиссаломро маҳз кашид, тамоми фарзандони Одам берун шуданд, аз Одам то рӯзи қиёмат. Ҳар чӣ қадр бошад зуррияи ӯ, аз вақти офариниш то рӯзи қиёмат. Миллиардҳо зуррияи Одам фуруд омад. Ман, ту, вай ҳама дар он рӯз фуруд омадем, аҳли ҷаннату аҳли дӯзах. Одам алайҳиссалом ба онҳо назар кард. Худованд қароре ба онҳо гузошт. Бо тамоми зуррияи Одам хитоб карда гуфт: оё ман нестам парвардигори шумоён? Ҳама гуфтанд: оре, гувоҳӣ медиҳем бар ин. Худованд гуфт: рӯзи қиёмат омада нагӯед, ки мо аз ин чиз огоҳ набудем. Ин аст имони фитрие, ки дар дилҳо маҳфуз шуда. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Фитрате ки дар дил аст, онро дар рӯзи қиёмат инкор карда наметавонӣ. Ҳангоме ки Одам офарида шуд, вақти ба ҷо овардани амр расид. Кадом амр? Ҳар гоҳ ки дар ӯ рӯҳро дамидам, ба ӯ сажда кунед. Тамоми фариштагони осмон бо сардории Ҷибрил алайҳиссалом аз рӯи эҳтирому азиз доштани ин махлуқ ва иҷобати амри парвардигори худ ба ӯ сажда карданд. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Тасаввур кунед ин манзараро. المشهد فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Магар як махлуқ, махлуқи ғарибу паст, ки аз ҷумлаи малоик набуд. Худованд ӯро ба онҳо роҳ дода буд. Ӯ мудом сажда намекарду ба атрофи худ менигарист. Медид, ки малоик дар саждаанду ӯ на. Мудом бо кибру ҳасуди худ устувор буд. Худованд ӯро пурсид, дар ҳоле ки медонист: эй Иблис, ما لك ألا تكون مع الساجدين. Ва Худованд медонист инро. Акнун гӯш андозед ба ҷавоби аҳмақонаи Иблис. قال لم أكن لأسجد لبشر. Оё ман сажда кунам ба ин башар? لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال. Иблис гуфт: ман аз оташ офарида шудаам, оё сажда кунам ба махлуқе, ки аз хок офарида шуда? Ин кибр аст. Худованд соҳиби онро хор мекунад. Аввалин гуноҳе, ки рӯй дод дар осмон, аз иблисе, ки Худованд ӯро мақом дода буд. Худованд ба Иблис ҷавоб дод. على إبليس قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. Иблис алайҳи лаънаро Худованд дар сафи малоик мақому ҷой дод, дар ҳоле ки ӯ малак набуд, ӯ ҷин буд. Худованд ӯро дар сафи малоик ҷову мақом дод, локин ӯ саркашӣ карду кибр варзид. Тамоми малоик сажда карданд ва ӯ сажда накарду кибру ҳасуди худро эътироф кард. منه قال أنا خير منه خلقتني من نار خلقتني من نار وخلقته من طين. Пас Худованд ӯро аз ҷойгоҳи баландаш пеш кард, аз ин мақоми олие, ки муддати дароз дар он буд. لزمن طويل حتى جعله الله Акнун ӯро аз ин мақом холӣ мекунанд ва аз даргоҳ меронанд. منها قال فاخرج منها فإنك إنك رجيم وإن عليك اللعنة وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. Иблис як фармони Аллоҳро ба ҷо наовард. Лаънат бар ӯ фуруд омад. То кай? То рӯзи ҷазо. Тарки як фармон лаънатро бар ӯ овард. Вой бар ҳоли касоне ки шабу рӯз ошкору ниҳон дидаву дониста гуноҳ мекунанд. Иблис бо кибру ҳасади худ мустаҳиқи мардуд шудан буд аз даргоҳи Худо. وحسده. قصص نور وقصص، قصص نور وقصص، حكمة وصبر. Пас аз он ки Худованд Иблисро аз даргоҳ ронду ба ӯ лаънат кард, ин малъуни палид ҳатто нахост ки тавба кунаду узр хоҳад. Агар пушаймон мешуду тавба мекард, Худованд ӯро мебахшид. Аммо ӯ ба ҷои тавба хостан чизи дигаре хост. Чӣ хост? ماذا طلب؟ قال رب أنظرني قال رب أنظرني إلى يوم يبعثون. Муҳлатам деҳ, Худоё, на ин ки то дамидани сури аввал, балки то дамидани сури дуввум, то рӯзи ҷазо. Ӯ ба ҳамаи инҳо имон дошт, ба Худову рӯзи ҷазо, ба ҷаннату дӯзах, лекин дар баробари фармони Худо кибр варзид. Бо вуҷуди куфру малъунияш Худованд хостаи ӯро иҷобат кард. قال إنك من المنظرين. Чун Худованд Иблисро то рӯзи ҷазо муҳлат дод, Иблис ба Худованд гуфт: Худоё, то рӯзи ҷазо муҳлатам додӣ, акнун ман бани одамро гумроҳ мекунам. Гуфт: يا رب Худоё, ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Чаро нагуфт аз болояш? Зеро ки ӯ медонист, Аллоҳ дар болои онҳост. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Аллоҳи Зулҷалол гуфт: дур шав аз даргоҳи ман, эй хору залилу малъун, бо ҳамроҳии касоне ки туро пайравӣ мекунанд аз фарзандони Одам. Ҳар оина ҷаҳаннамро аз туву пайравонат пур мекунам. Ва Худованд бар ӯ фарзандон дод дар рӯи замин, ки ҳама Иблисро пайравӣ мекунанд. Ӯ як лашкари бузурге аз шайтон дорад, ки ҳама бар ҷанги фарзандони Одам мекӯшанд. وبنيه واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Иблисе ки малъун аст ва аз даргоҳи олӣ ронда, ҳадди Худоро гузашта, бандагони ӯро мағруру аз ёди Худо ғофил мекунад ва гуноҳро бар онҳо зиннат медиҳад ва аз тоати Аллоҳи Зулҷалол дурашон мекунад. Ҳангоме ки Иблис ба Худованд гуфт: қасам ба иззату бузургият, ки онҳоро гумроҳ хоҳам кард, Худованд ба ӯ дар ҷавоб гуфт: қасам ба иззату бузургиям, онҳоро мебахшам, агар узр хоҳанду тавба кунанд. Аммо Одам алайҳиссаломро Худованд дохили биҳишт кард. Аз меваҳои он мехӯрд ва аз дарёҳояш менӯшид ва дар сояи дарахтонаш истироҳат мекард. Дар ҷаннат ту ҳеҷ гоҳ ташнаву гушна намемонӣ, ҳеҷ ғамро намебинӣ. Бо вуҷуди ин ҳама неъматҳо Одам алайҳиссалом худро танҳо ҳис кард. Бо худ мегуфт: чӣ тавр дар ин неъматҳо танҳо зиндагӣ кунам? Одам алайҳиссаломро хоб омад. Вақто аз хоб хест, занеро дар паҳлӯи худ дид. Аз ӯ пурсид: кисти ту? Гуфт: ман зан ҳастам. Аз куҷо омадӣ? Худованд маро офарид. Гуфт: барои чӣ Худованд туро офарид? Гуфт: офарид маро то туро ором кунад. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Фариштаҳо Одам алайҳиссаломро пурсиданд, номи ӯ чист? Хостанд ӯро имтиҳон кунанд, оё тамоми номҳоро медонад ё на. Одам алайҳиссалом гуфт, номи ӯ Ҳаввост. Малоик гуфтанд, барои чӣ Ҳавво? Гуфт, зеро ӯ аз чизи зинда офарида шудааст. Ҳавво аз қабурғаи Одам алайҳиссалом офарида шудааст. Одам алайҳиссалом бо ҳамроҳи завҷааш Ҳавво аз истифода кардани нӯшу неъматҳо, дарёҳо, дарахтону меваҳо ва дигар неъматҳои ҷаннат зиндагӣ мекард. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث شئتم. Ҳамаи чиз бар шумо ҳалол аст дар ин ҷаннат, дарёҳояш, дарахтонаш, сояҳояш, ҳамаи чиз ҳалол аст, магар як чиз. Ва он чист? Он дарахтро дидӣ, ба ӯ наздик нашав. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. На танҳо хӯрдани меваи онро ҳаром карда буд, балки наздик шудан ба он дарахт ба онҳо ҳаром буд. Эй Одаму Ҳавво, ҳазар кунед аз шахсе, ки дар байни шумо зиндагӣ мекунад. Ӯ душмани шумост, ки мехоҳад шуморо аз ин ҷо барорад. Пас ҳушёр бошед, то шуморо мағруру васваса накунад, ба доми худ наафтонад. Худованд каломи худро тасдиқ карда мегӯяд: эй ويا Одам, آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Бидон, эй Одам, ки ҷанг бисёр сахт аст ва ин душмани ту аввалин ҳамлаи худро мекунад ва кӯшиш мекунад, то ту аз он дарахт бихӯрӣ. Пас туву завҷаат ба ин ҳаргиз наздик нашавед. Оё Одам ба ин неъматҳои ҷаннат қонеъ мешаваду тарки он дарахт мекунад, ё ӯ бо доми шайтон афтода, фиреби ӯро хӯрда, аз он дарахт мехӯрад? Ё чӣ тавр Иблис ӯро васваса мекунад, чӣ тавр завҷаи ӯро мағрур мекунад ва ҳамлаи аввали ӯ чист ва чӣ рух медиҳад баъди ҳамаи инҳо? Ҷавоби ин суолҳоро дар бахши дуввум хоҳед фаҳмид, иншоаллоҳ. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصص نور.